раиси истихбороти Паншер эътироф кард ки афроди мусаллаҳи Толибон дар дара ба қатли мардуми бегуноҳ даст мезананд. Мавлавӣ Оқамир, ки худ паншерӣ буд, аз солҳои 90 ба ин су бо Толибон пайваста аст. Дар як навори видеоӣ мегӯяд, ӯ ва ҳамкоронаш деҳа ба деҳа гашта ба мардум, ки ба кӯҳҳо паноҳ бурданд, мегӯянд, ки иморати исломист адолатро қоим ва дин, номус, нафс ва моли шуморо муҳофизат мекунад. аммо мутаассифона як теъдод бародарони муҷоҳид даст ба корҳое заданд, ки моро русиё пеши қавм сохтаанд. мо мардумро аз кӯҳҳо поин мекунем. як каси дигар мебараду мекушад. дигар рӯз меояду мегӯяд, ки як хат бидеҳ, ки ҳатто намегузоранд ҷанозаамро дафн кунам. Мавлавӣ Оқамир мегӯяд, вақти кормандони истихборот қотилро дастгир карда ба постгоҳҳои Толибон мебаранд, ки таҳқиқ кунанд, онҳо мегӯянд хуб кардем куштем, зеро паншерӣ аст ва ба ҷурми паншерӣ буданашон куштем. дар ҳар кӯча як ҷаноза пайдо мешавад, ки соҳиб надорад. тақозои мо аз бузургони иморати исломӣ ин аст, ки на моро рангзард бисозанд дар пеши мардум ва на худашон гап бизананду амал накунанд, гуфт раиси истихбороти Паншер. вай афзуд, ҳар масъул бояд соҳаи худро назорат кунад, ки афродаш беҷо ҳаракат ва мардумро беҳуда азият накунанд. касе аз сари заминаш бурда мешавад, касе аз хонааш дар нисфи шаб кашида мешавад. мо масъули истихборот ҳастем. мо бояд хонаи мусаллаҳро талошӣ кунем. волии Паншер ин ҳақро дорад, аммо масъулине ки постгоҳ доранд, масъули амният ҳастанд ва душманро бояд дунбол кунанд, гуфт раиси истихбороти Паншер. ба қавли ӯ, бештар аз як ҳафта аст, ки мардуми зиёд аз гӯшаву канори Паншер ба дафтари истихбороти вилоят меоянд ва аз беназмиҳои Толибон шикоят мекунанд. мегӯянд, ки маро азияту озор мекунанд, қулфи дарамро мекананд, худамро латукуб мекунанд. ба якеаш силоҳ медиҳам, дигараш мегӯяд, ки силоҳ деҳ. ба яке ин медиҳам, ба дигаре он. хулос ҷанҷол зиёд аст. мо бояд эҳсоси масъулият кунем. ҷилави инсонҳои муғризро бигирем, гуфт Мавлавӣ Оқамир. раиси истихбороти Паншер гуфт, имрӯз ҳеҷ сокини Паншер аз тарс аз хона берун намешавад ва агар ин ҳолат давом ёбад, тамоми мардум аз вилоят куч хоҳанд кард. дар он сурат мо болои Паншери беодам ҳукмронӣ хоҳем намуд.